салом дӯстон, айни замон дар ноҳияи рӯдакӣ қарор дорем. Шаҳраки Сомониён, кӯчаи ҷавонон, аз ин тараф бозори давлати Зафар, дар ин ҷо мактаб асту дар қафояш боғчаи кӯдакона, дар ин ҷо масҷид ва ман ҳамин гардиши Сафина. Хонаи фурӯши имрӯз замон дар сеюм ошиёнаӣ, ман ҳамин бинои 10 ошиёнага ҷойгир аст. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ як хонага мебошад бо масоҳати 38 метри квадратӣ дар сеюм ошиёнаи бинои 92. Худи бино аз 10 ошиёна иборат аст. Лифт дорад. Хона падъабои таъмир мебошад. Дӯстони гиромӣ, нархаш 220 000 сомонӣ боз савдо мешавад. Марҳамат, навормона шуруъ мекунем. Дар ин ҷо ҳоҷатхона бо ҳаммом, ошхона ва ҳуҷраи истиқоматӣ. ин бошад даромадгоҳ роҳ. ҳоҷатхона бо ҳаммом. ин бошад ошхона. ва ин бошад ҳуҷраи истиқоматӣ. чӣ хеле гуфтем, хона падъабои таъмир мебошад. фақат абояша мечаспонену люстроро мечаспонем, мебелу техника. Тамом дӯстони азиз, аксарияти корҳои таъмири аллакай кардани ҳастанд дар ҳамин бино ва трезавояш барои калон нигоҳ мекунад. хубияш дар он мебошад, ки ошиёнаи баланд нест, сеюм ошиёна ҳаст. Дар бино лифт ҳаст дӯстони азиз ва дар назди бино ҳам мактаб аст, ҳам боғча, ҳам масҷид. Дар ман ҳамин тараф дар назди бино мактабу боғча ҳасту дар ин тараф дӯстони азиз масҷид аст. Минтақаи беҳтарин ҳамхел рост мебурем, тарафи бозори давлати Зафар мешаваду аз ин тараф болотар мерем, тарафи Сафина, маркази ноҳияи рӯдакӣ. хулас минтақаи хуб аст. Нархашро боз такрор мекунем, 220 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, ватсап доранд. аз номи канали Дом-Тиҷей занг зада пурсон шавед. ба ҳамин навор мон ба анҷом мерасад. раҳмати калон, ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 037 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.